Ба диққати ҳамаи занон, бонувон ва он нафароне зебогиро дӯст медоранду ҳамарӯза аз пайи зебогии худ ҳастанд ва аз ширкати Фаберлик зиёд истифода мебаранд. Пас тавсияи ман ширкати Фаберлик аст ва он бонувоне, ки дар хона нишастаанду мехоҳанд кор пайдо кунанд бо тариқи онлайн, пас ман рақамҳоро дар зери экранҳои шумо мегузорам. Дароед, нависед, занг бизанед ва умуман аз номи Фараҳноз Лайф гап занед, тахфифи иловагӣ карда мешавад. Ва инчунин бонувон дар хона нишаста кор мекунанду ҳама рӯза, ҳар моҳа маоши худро сари вақт мегиранд. Салом арз мекунам ба ҳамаи шумо, тамошобинон ва мухлисони сомонаи Фараҳноз Лайф. Боварӣ дорам, ки ҳамаи шумо хубу саломат ҳастеду моҳи шарифи Рамазонро хуб гузаронида истодааст. Медонед, дӯстони азиз, ана ҳамин Насими Шарифӣ дар канали акаи Наимҷон тамоми клипҳояш, сурудҳояш дар сомонаи Наимҷони Сайдалӣ ҳаст ва ӯро ҳамагон мешиносанд, медонанд, ки бо овози Баҳроми Ғафурӣ аст, мисли ӯ месарояд. Ва ана ҳамон ҳар чизе, ки мухлисони Баҳром Ғафурӣ интизор ҳастанд, дар ана Насими Шарифӣ дида мешавад. Ва мухлисони ман зиёд хоҳиш карданд, ки чаро Насим дигар дар сомонаи Наимҷони Сайдалӣ нест, на клипҳояш ва на сурудҳояш. Ва аз ман хоҳиш карданд, ки имрӯз даъваташ кунем ва якҷо ҳам суҳбат кунем ва ҳам барномаи Гули Нозро якҷо гузаронем. Шуморо хушомадед мегӯям. Салом бошед, саломат бошед. Хуб, Насим, ба фикрам, барномаи Гули Нозро тамошо кардаи, хабардорӣ, чӣ гуна барнома аст? Порча порча ба фикр медагим. Хуб, барномаи Наимҷони Сайдалиро пурра тамошо кардаед, медонед. Ва барномаи Гули Ноз пайрави ҳамон аст, мегим, дигар хелтар аст, шартҳо дигар аст. Гузор бошад. Саломат бошед. Хуб, ман мефаҳмонам, ки аввалин шарти мо мешавад ана ҳам як латифа ё умуман як лаҳзаи аз ҳаёти худат нақл мекунӣ, баъдан дигар шартҳоро дар рафти суҳбат мефаҳмед. Латифа, ягон лаҳза нақл мекунем? Ки хандаовар бошад. Тари чизо ма дар ёд намеояд. Латифаам нест? Не, як медонам, дар иҷа дар ёд намеояд. Хуб, биёд, иваз мекунам, агар набиёяд. Як суруде, ки тайёр кардаед ё ки умуман сароидед, ба худатон писанд аст, ҳамро чор мисра ки ҳашт мисраашро мехондед. Чор мисра. Аввал бигӯям, ки як суратонро пурра дар охир мехонед, пурра чӣ қадар дер аст. Суруд мехонем дар охир. Ҳозир як суруд бо номи «Мастия», чор мисраша мехонам. Марҳамат. Мастӣ меорад пастӣ, кибру ғурур ҳама бадбахтист. Хай, давомаш рӯзои наздик мебурояд, клип қатӣ, иншолло, тамошо мекунанд. Шумо ин нав аст, ин суруди шумо? Суруди худохоҳ нав аст. Бо клипаш, а? Бале. Дар кадом сомона? Дар сомонаи шумо, Фараҳноз Лайф. Баъд баъдтар бо, иншолло, дар канали худам, Насим Шарифӣ. Хуб, беҳтарин. Дӯстони азиз, ба саҳми ҳамаи шумо мерасонам, ки ана ҳамин клипи нави Насими Шарифӣ, худо хоҳад, ба наздикиҳо дар сомонаи Фараҳноз Лайф пурра ме Мастӣ меорад пастӣ, кибру ғурур ҳама бадбахтист, марди фақир ҳам. Сурудхонӣ, бигем, завқи худодод аст, мешавад. Хурдӣ буд ҳамин талант, истеъдод. Хеле вақт соаташ ҳамин солҳои наздик будай. То он замоне, ки назди акай Наимҷон рафтед, чӣ гуна шумо сурудхонии худро, овози худро, ки худро муаррифӣ мекардед, чӣ гуна санъати худро? Баъди пеши акай Наимҷон даъват шидан, шиштем, якбори як суруди замзама кардем, тамом. Баъди вай барнома сар шуд, барнома шурӯъ шуд. То он замоне, ки ана ҳамон назди акай Наимҷон рафтеду барнома карда будед, то он замон дар ягон ҷо суруд намехондед? Не, то он замон ман мехондам мустақилона, барои худ ман мехондам. Баъд як замон бачаҳо гуфтанд, ки хайр, мақсад, овоз форамай ҳам Бале, талант доред. монанда, шодравонда. Ман розӣ намешидам. Биё, як бор хай камера кунем, телефон кард, як бор камера кунем. Ба як дӯсти наздикмон авай камера кард, ҳамкор бугем, камера кард, зам видеора партофт, ки тамошош бисёр шид ва комментҳо бисёр омаданд. Ҳама хел пайдо шидан гирифт да. Ҳаваси шумо, яъне ки зиёд ҳавас шуд. Пайдо шидан гирифт ва баъд аз ҳамин бахайр пеши акай Наимҷон вохӯрдем. Як савол мехоҳам бутум. Ин савол бениҳоят, вақте ман мухлисонам гуфтам, ки дар пахши мустақим, ки ман бо Насими Шарифи барномаи Гули ноз дорем, қариб ҳама як саволро додам, ки баъд аз ки дар канали акай Наимҷон шумо барнома кардед ва мисли ана ҳамин шодравон Баҳром Ғафурӣ сароидед, мегӯянд, баъд аз барнома бисёриҳо бо шумо зишт рафтор карданд, ки тақлид ба он кас мекунанд, ба шодравон, яке аз хонаводаи он кас. Умуман дар кӯчаҳо шуморо зиёдтар, яъне ки зишт рафтор карданд, ки чаро маҳз пайравӣ кард ба ҳамон, умуман бо шумо хуб набуданд. Ин чизо, суханҳо то чӣ андоза рост аст? Ака, ман дар бораи ин чизо будам, хеле чизо рӯбарӯ ягон кас мара гуфтагӣ нест. Гап Чӣ гуна? овардагиам ай ҳар кас, мақсад ҳамин. Мешавад, ки амира кушода, равшан мегуфтад, ки чӣ ки савол бениҳоят барои ман бисёр, ба ҳамин хотир ман ин савола додам тона. Хеле бисёртар комментҳо да меомад охи, ҳамин зиддият комментҳо да меомад. Ака, ман намедонам аю киян. Хуб, ки умуман бо шумо тақлид мекунад ба шодравон Баҳром Ғафурӣ, ҳамин гуна? Барои тақлид кардан. А шумо ба мухлиси он кас ҳастед ё ки умуман, ки умуман овози шумо вобастагӣ дорад ба ҳамин Баҳром Ғафурӣ? Не, ман аз хурдиам мухлиси шодравонам, шодравон раҳмати Баҳром Ғафурӣ. Ҳамаи сурудоша аз ёд медонем, ба фикрам. Бале, аз хурдиам гӯш мекардам. Хеле дар нақша набуд, ки ман мебурам, иҷро мекунам, мехонам. Хуб, беҳтарин. Шояд ман фикр мекунам, ки аз ин пас, чун Баҳром Ғафурӣ дар байни мо нест ва номаш то абад зинда аст, ва медонам, ки ана ҳамин овози шумо, ки ба он кас монанд ҳастанд, мисли шумо, агар ки шумо низ мисли вай бошад, агар ин қадар маъруф кардед сурудҳои ӯро, ки мехонед, бовар дорам, ягон ҷои зиддиятӣ надорад, беҳтарин аст. Не, мо фақат ака мухлис ки ҳастем, мехоҳем, ки номаша зинда кунем. Ай ҳама ҳаст, бисёр аз ҳофизо, ай ҳунармандои ҳамин форсизабони тоҷики мо бисёр ай пайравӣ мекарданд. Бале, зиёдам, бале. Аз Аҳмад Зоир, аз дигару дигараш, аз раҳмати Кароматулло Қурбон. Хайр, мо гуфтем, ака, биё, ҳами мухлиси ҳамин кас ки ҳастем, биё, ҳами шодравон Баҳром Ғафурӣ номаш бисёртар зинда шавад, бисёртар ба ёд биёранд шавад, ҳарчанде ки байни одам набошад. Бале, ман чандин маротиба бо шумо суҳбат кардам, чун барномаҳо гузарондаем. Аниқ, дақиқ гуфта наметавонам, вале он чизе ки ман гӯш кардам, воқеан дорад ҳамбастагӣ, ки бо сурудҳои Баҳром Ғафурӣ, бо овози он кас. Беҳтарин аст, саломат бошад. Ва як саволи дигар, ки ин савол барои ман ҳам муаммост ва барои мухлисон ҳам. Саволе ки, акай Насим, як саволе ки ман аз метимтона хоҳиш дорам, пурратар ҷавоб диҳем, зеро барои ман ҳам, барои мухлисон ҳам муаммост: чаро ана ҳамин якчанд клипҳои шумо, якчанд барномаҳо дар канали акай Наимҷон пахш шуд ва имрӯзҳо шуморо бениҳоят кам мебинем дар сомонаи Наимҷони Сайдалӣ? Сабаб чист? Ва ё умуман шартномаи шумо ҳамин қадар буд, ки бояд шумо баҳс кунед, ё ки умуман ягон чизи дигар аст? Не, шартномаи мои хана бояд давом мекард, вай мешуда. Як сабабаш ки камтар як чанд муддат ман беморӣ кашидам. Хоб, дуюм сабабаш хаёзи. Ба ҳамагон, ба фикрам, маълум ҳастӣ. Беҷавоб мона хубтарай ва ояндада, барномаи ояндада, иншоалло, мегӯем. Хуб бошад, ин савол ҳаминаш дуюмаш дар аломати савол бимонад ва ягон барномаи дигар шуд, ҳатман шумо ҷавоб мегардонед. Ва оянда ҳамкорӣ кардан мехоҳед дар оянда, ки ба ҳамин тамом? Ҳамаш ин савол, ҳамаш дар ҷавоби дига дохил мешавад. Гуфтанӣ бисёрае. Мегем ҷавобша барнома. Ишам беҷавоб мона, ин саволам беҳтар мешавад. Қабул мекунем. Хуб, нақшаҳои шумо дар оянда чист? Нақшаҳо давом додан, пешравӣ кардан. Пешравӣ кардан ва аз пайи клипу сурудҳои нави худ ҳастед. Клипҳои нав, сурудҳои нави худмона мекунем. Чун шумо имрӯзҳо дар сомонаи Наимҷони Сайдалӣ ки нестед, мардум шуморо кам дарёфт мекунад. Ҳаст ягон сомонае, ки мардум шуморо дароянду сурудҳои шуморо гӯш кунанд? Хай, канали ютуби ма ҳаст, Насим Шариф. Хай, уқа бақувват нестае, лекин метавонанд ки то Наимҷон омаданам тиктокда сайти ма васеъ, тамошобинош, аудиторияш калонай, аввал тамошо мекардам. Ҳамунҷо да партофтан мегирем тиктокда. Ютуби худтон парт. Баъдан ютубда. Беҳтарин. Хуб, дӯстони азиз, ҳар он чизе ки барои ман, барои шумо саволҳое ки беҷавоб буд ва мехостед, ки ана ҳамин саволе, ки чаро маҳз бо акай Наимҷон дигар нест, ба фикрам, ки ҷавоб гирифтед ва яктоаш муаммост. Худо хоҳад, дар рӯзҳои наздик, баъд аз клип кардан, баъд аз клипро ман партофтан дар сомонаи Фараҳноз Лайф, як суҳбати дигар мегузаронем. Баъдан дар ана ҳамин ҷо ҷавоби пурраро ба шумо хоҳем гуфт. Хуб, Насимҷон, як суруди пурраи худро баҳри мухлисон пешниҳод мекардед. Ман як суруди беҳтарини худро пурратар баҳри мухлисон пешниҳод мекардед. Суруд аз Шодравон бошад? Бале. Агар аз Шодравонам ки набошад, ягон суруди дигар бошад, марҳамат, ихтиёр дар дасти шумоаст. Биёй, Шодравонам суруди хонахолиста мехонем. Бошад. Рафтанат қасди ғазал буд, қасди шеъри носуруда, қасди як марди мусофир бепаноҳу сарсупурда. Бешазори холиям ман, бардаи дастони поиз, сад баҳор ояд, валекин бар намегардӣ ту ҳаргиз. Хона холист, хонаи мо, хонаи қашангу зебо. Хона холист, ҳама сарсон, хона бе ту мисли зиндон. Хона холист, хонаи мо, хонаи қашангу зебо. Хона холист, ҳама сарсон, хона бе ту мисли зиндон. Пушти сар афсонаи гул, пеши гул боғи хазон пӯш. Ё ки ман бояд бимирам, ё туро созам фаромӯш. Сахти, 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 сахт аст лаҳзаи талхи ҷудоӣ, лаҳзае ки рахт бандӣ, боз пас дигар наоӣ, наоӣ, наоӣ. Беҳтарин, як ҷаҳон ташаккури зиёд, зиндаву саломат бошем. Ана ҳамон суруди клипе гирифтае, ки ман нав тайёр кардам ва худо хоҳад, пагоҳи рӯз дигар дар сомонаи ман баҳри мухлисон пешниҳод мегардад, суруди Шодравон Баҳром Ғафурӣ аст ва ё не? Не, суруд суруди мастӣ аст. Суруд аз Шодравон Баҳром Ғафур нест. Суруда якҷо бо акай Сабзалӣ тайёр кардагием. Такмилшам, аранжировкаша акай Сабзалӣ кардагиай. Иншоалло, ки беҳтарин суруд омадагиай. Клипаш маст дар бораи чи аст? Клип мастӣ дар бораи кибру ғурур. Беҳтарин, фаҳмидам. Хуб, дӯстони азиз, биёед, ин чизҳоро ҳамаро якҷо ҷамъ карда дар сомонаи Фараҳноз Лайф рӯзҳои наздик якҷо тамошо мекунем. Хуб, Насимҷон, чун дар барномаи Гули ноз омадӣ, мегуфтӣ, ки чӣ гуна будан ҳамин барномаи Гули ноз, чун ин барнома хело буд хомӯш буд, як 2 моҳ зиёдтар мо ин барномаро накарда будем ва бо дигар сарояндаҳо буд ва имрӯз даъватат кардаем ва шояд якчанд саволҳо шуморо нороҳат карда бошад ва мегуфтед, ки чӣ гуна. Не, ҳеч нороҳат нест. Нороҳатоша ҷавоб надодем, не ки нороҳат набуди, чи барнома ҷолиб буд. Хуб, саломат бошед, то барномаҳои дигар боз вомехӯрем, зеро ки як саволи мо беҷавоб мондагиай. Вомехӯрем аз ин пас. Ҳар он чизе ки агар ки хоҳед, ки сомонаи Фараҳноз Лайф интизор бошад мухлисонаш, марҳамат, ҳар он навигарие ки ҳаст, дӯстон интизоранд. Саломат бошед. Хуб, то барномаи дигар Худованд ёратон бошад, дар корҳоятон, дар корҳои минбаъдаатон муваффақият ва мехоҳем, ки аз мухлисон дур набошед, аз пешравиҳо дур набошед ва ана ҳамин клипҳову сурудҳои худро нав ба нав ба мухлисонатон пешниҳод кунед. Ташаккури зиёд, иншоалло, ҳаққаи пешравӣ. Хуб, дӯстони азиз, ин буд барномаи Гули Ноз. Хайрхуш намесозем, фақат мегӯем, ки то барномаҳои дигар Худованд ёратон бошад. Хайр, азизон.